Мунаввар Шоҳ Маҳмудзода донишҷӯи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров мебошад. ӯ имрӯз соҳиби яке аз 1000 мегабайт аз аксияи Imon Scholarship-ро ба даст овард. ӯ бо баҳои аъло таҳсил мекунад. дар аксияи мазкур ширкат варзид ва соҳиби тӯҳфа гардид. барои гирифтани бастаи интернети 1000 мегаватт аз Тисел Маҳмудзода буркада. Таврик ман анкетаи Imon International-ро бо воситаи чатботи донаи Imon International пурра кардам ва имрӯз соҳиби бастаи интернети 1000 мегабайт гардидам. ман аз ин аксияи Imon International хеле хушнуд гаштам, зеро онҳо аз як ҷиҳат донишҷӯёне ки бо баҳои аъло мехонанд дастгирӣ мекунанд. давраи дуюми аксияи Imon Scholarship дар байни донишҷӯёни макотиби олии кишвар ҷамъбаст гардид. ҷамъбасти аксия дар тулури донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати Тоҷикистон бо иштироки фаъоли донишҷӯён доир гардид. даври аввалия он тариқи барномаи махсус ғолиб муайянкунанда гузаронида шуда, даври дуюмаш бошад ғайриоддӣ баргузор гардид. барои шаффоф гузарондани озмун 3 нафар аъзои ҳакамон аз манотиқи вилоят ширкат доштанд. даври дуюми аксия ки моҳи январ оғоз гардида то охири моҳи феврал идома карда буд, беш аз 1907 нафар донишҷӯён дархост равон намуданд. аз ин миқдор 754 нафар ҳуқуқи иштирок дар аксияи ташкилоти қарзои Imon International-ро пайдо намуданд. шарти озмун бояд ҳар як донишҷӯи ширкаткунанда нишондиҳандаи хуби нимсоларо дошта бошад. аз баҳоҳои ба дастовардааш 80% аъло ва 20% хуб бошад. дар ҷамъбасти аксияи Imon Scholarship 45 нафар соҳиби тӯҳфаҳои хутравӣ ва 10 нафар дар алоҳидагӣ соҳиби 1000 сомони стипендия аз Imon гардиданд. ташкилоти Imon International дар давоми солҳои фаъолияти худ бисёр мукофотҳоро барои хизматрасонии молиявии шаффоф, хизматрасонӣ босифат ба мизоҷон, мутобиқ будан ба стратегияи иҷтимоии худ ва дастгирии брендӣ ба даст овардааст. бо мақсади пеш бурдани сиёсати иҷтимоии худ ва зиёд намудани сафи мутахассисони ҷавонон, Imon International аксияи Imon Scholarship-ро байни донишҷӯёни мактабҳои олии ҷумҳурӣ моҳи августи соли гузашта эълон намуда буд, ки дар он 2 давра гузаронида шуд. ҳадаф аз гузарондани аксияи мазкур ин вусъат бахшидан ва васманд намудани донишҷӯён барои донишомӯзӣ ва таҳсили хубу аъло аст. мо хуб дарк менамоем ки ояндаи ҷумҳурӣ аз ҷавонони болоиқуту донишманд вобаста буда, сам гузоштан дар раванди тарбияи чунин ҷавонон як хизмати бузургӣ дар назди ватанамон хоҳад буд. дар оянда низ мо нақша дорем ин аксияро идома дода, маросими ҷамъбастии онро боз ҳам рангин ва бошукӯҳ гузаронем. дар аксияи мазкур 15 адад бастаи интернетӣ дар ҳаҷми 1000 мегабайт, 10 адад корти бонкӣ аз Imon International бо маблағи 50 сомонӣ, 10 адад гӯшмонаки бесим, 10 адад смарт соати нав ва 10 мукофоти пулӣ ба намуди идроропулӣ бо маблағи 1000 сомонӣ гузошта шуда, соҳиби он донишҷӯён аз макотибҳои олии кишвар гардиданд. дар умум 55 тӯҳфа соҳиби худро дарёфт намуд. Шарифова Гулчеҳрахон 00411 Рафазор Фармон. Шарифова Гулчеҳрахон 00411. бояд гуфт ки даври аввали озмун дар бинои асосии ташкилоти амонати қарзи хурда Imon International баргузор шуда 1200 нафар анкета пур намуданд ва аз онҳо 746 нафар ба озмун роҳ ёфтанд. намояндагони ин ташкилоти қарзе афзуданд ки ҳама сола озмуни мазкур идома ёфта баҳри ҳавасмандкунии донишҷӯён саҳми хешро мегузоранд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ.